ассалому алайкум тамошобинони азиз. барномаи иттилооти ахбор аст аз телевизиони Бадахшон дар студия Наҷиба Раҳимова. дар ҷаласаи назди иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ масъалаҳои паст кардани сатҳи бекорӣ дар вилоят, пешгирии панҷшавии мавҷи нави бемории сироятии COVID-19, гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ ва дигар масъалаҳои рӯз мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. дар ҷаласа муовинони раиси вилоят, сардорони идораву муассисаҳо ва дигар намояндагони бахшу шӯъбаҳо иштирок намуданд. иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ ба масъалаи бекории сокинони вилоят диққати махсус равона намуда қайд дошт ки дар ин росто бо супориши бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ташаббуси вазорати меҳнат ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хоро баргузории ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ дар назар дошта шуда, сокинони бешуғл метавонанд бо истифода аз чунин имконот бо ҷои корӣ таъмин гарданд. гуфта шуд ки бо суръати баланд паҳн шудани мавҷи нави бемории сироятии COVID-19 дар дунё боиси ташвиш буда, дар ин росто сардори раёсати тандурустии вилоятро ҳушдор дод ки чораҳои пешгирикунандаро рӯи кор орад. масъалаи дигаре ки дар ҷаласа мавриди муҳокима қарор дода шуд, ин паҳн гардидани ҳар гуна иттилооти бардуруғ дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз тарафи шахсони манфиатдор ба ҳисоб рафта. иҷрокунандаи вазифаи раиси вилоят Мирзонабод Алишер Худобердӣ таъкид намуд ки ҳар як шахси солимфикр бояд ба ин гуна суханони бардуруғ бовар накунанд ва зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд. дар ин робита ба масъулин супориш дода шуд ки ҳарчи бештар бо сокинон, махсусан бо ҷавонон, суҳбату вохӯриҳо дар маҳаллаҳо баргузор намоянд. дар рафти ҷаласа ҳамчунин иҷрокунандаи вазифаи раиси вилоят Мирзонабод Алишер Худобердӣ вобаста ба ташкили чорабиниҳои варзишию фарҳангӣ ба масъулин супориш равона намуд.